алайкум дӯстони азизи ман. Бонувони азиз, ман медонам ки ҳамаи шумо ба мисли ман дӯстдори атрҳои хушбӯй ҳастед. Аз ин рӯ мехоҳам имрӯз ба шумо яке аз беҳтарин интернет-магазинҳои атрёта шинос кунам. Оригинал парфюм TG. Айни замон ман ҳама атрҳома айан ҳами саҳифа ба нархи дастрас харидорӣ кардесам, чунки дар ҳақиқатан ҳам бӯи атрҳошон дар либос меистад ва ҳам бӯи хуш дорад. ин интернет-мағоза тӯли 30 сол мешавад ки дар Аврупо ва Амрико кор ва фаъолият мекунад. Агар ба шумо атрҳои оригинали американски, французски, италиянски лозим бошад, шумо метавонед аз хона берун набаромада дар ҷои шиштагитон фармоиш диҳед ва ба шумо дар муддати кӯтоҳ дастрас кунанд. Дастрас дар шаҳри Душанбе ва Калифорнияи Амрико ройгон аст.